гурбаҳои баҳрӣ ҳайвоноти безарар ба назар расанд ҳам дар асл чунин нестанд. агар онҳоро безобита накунед, дар ҳақиқат хатарнок нестанд, аммо ҳангоми хашмгин буданашон беҳтар аст ки аз онҳо дур бошед. вазни баъзе аз гурбаҳои баҳрӣ чанд тоннаро ташкил медиҳад. дар асл онҳо ҳаргиз аввал ба одамон ҳуҷум намекунанд. ғафсии пӯсти ин ҳайвонот метавонад то ба 10 сантиметр расад. гурбаҳои баҳрӣ метавонанд суръати набзи дилашонро идора кунанд. оби гирду атроф ҳар қадар хунук бошад, тапиши дилашон ҳамон қадар суст мешавад. қариб ҳамаи гурбаҳои баҳрӣ гурӯҳ зиндагӣ мекунанд, аммо баъзеи онҳо танҳо умр ба сар мебаранд. сабаби чунин рафтори гурбаҳо то ҳол маълум нест. давомнокии умри гурбаҳои баҳрӣ ба 27-30 сол мерасад. вазни навзодони онҳо то ба 25-30 килограмм мерасад. ҷинси наринаи ин намуд дар гардани худ халтаҳо доранд ки дар ҷинси модина онҳо дида намешаванд. бо дам кардани халтаҳои дар гардан будаашон, онҳо метавонанд дар рӯи об хоб кунанд ва сари худро дар рӯи об нигоҳ доранд. аммо гурбаҳои баҳрӣ асосан дар рӯи замин хоб мекунанд, зеро дар об наҳангҳои даранда ва дигар хатарҳо мавҷуданд. гурбаҳои баҳрӣ 4 пистон доранд. дар ҳолати аномалияи хурди генетикӣ аксар вақт пистони панҷум пайдо мегардад. ин дар дигар ҳайвонот низ чунин аномалия ба назар мерасад, аммо он махсусан дар ҷинси модинаи гурбаҳои баҳрӣ маълум аст. аз рӯи бозёфтҳои археологӣ ҳазорон сол пеш аҷдодони гурбаҳои баҳрӣ дар обҳои гарм зиндагӣ мекарданд, гарчанде ки ҳоло онҳо танҳо дар баҳрҳои сард ҳаёти худро мегузаронанд. устухонҳои сангшудаи ин ҳайвонҳо, ки тақрибан 28 000 сол доранд, дар наздикии шаҳри Сан-Франсиско пайдо шудаанд. шикори гурбаҳои баҳрӣ дар ҳама кишварҳое ки ин ҳайвонҳо дар обҳои ҳудуди онҳо вомехӯранд, қонун манъ карда шудааст. дар ҷаҳон тақрибан 250 000 гурбаҳои баҳрӣ вомехӯранд. дандонҳои гурбаҳои баҳрии калонсол ба дарозии 1 метр ва вазни то 5 килограмм мерасад. як гала метавонад то 200 гурбаҳои баҳрӣ дошта бошад. дар байни дигар ҳайвонот хатари асосӣ барои гурбаҳои баҳрӣ китҳо ва хирсҳои сафед мебошанд. гурбаҳои баҳрӣ дар даруни об метавонанд нафаси худро то 20 дақиқа нигоҳ доранд. ҷинсҳои модина як маротиба дар 3 сол танҳо як насл ба дунё меоранд. аз ҳамин сабаб бачаҳои ин ҳайвонот суст инкишоф меёбанд. агар гурбаҳои баҳрӣ дар зери офтоб камаш 1-2 соат истанд, ранги баданашон гулобӣ мешавад, зеро рагҳои сершумори хунгарди пӯсти ғафси он аз гармӣ васеъ мегарданд. гурбаи баҳрии калонсол метавонад то 2 тонна вазн дошта бошад, аммо одатан танҳо ҷинси нарина ба чунин вазн мерасад. ҷинси модина аз ҷинси нарина дида вазнашон камтар аст. қабати равған дар бадани онҳо ба 10-11 сантиметр ва ҳатто аз ин ҳам бештар аст. гурбаҳои баҳрии атлантикӣ, ки дар обҳои Русия зиндагӣ мекунанд, ба китоби сурхи ин кишвар дохил карда шудаанд. номи аввалини гурбаҳои баҳрӣ одобенус аз юнони қадим омадааст. ғизои асосии онҳо моҳӣ аст. барои ба соҳил баромадан гурбаҳои баҳрӣ дандонҳои пурқуввати худро истифода мебаранд. гурбаи баҳрӣ чӣ қадаре ки калонтар бошад, мӯи баданаш ҳамон қадар кам мешавад, зеро онҳо бо зиёд шудани сину сол бемӯй мешаванд. гурбаҳои баҳрии калонсол одатан комилан бемӯй намегарданд.
мижгонҳо ҷузъи чашмон буда, мо шумораи онҳоро сарфи назар аз рӯи косметологияи муосир тағйир дода наметавонем. барои дигаргун кардани онҳо шахсоне ки аз мижгонҳои худ норозӣ ҳастанд, воситаҳои гуногунро ба кор мебаранд. дар юнони қадим ва мисри қадим занон чӯбҳои махсусро дар қабатҳои гилӣ сӯзонида, баъдан ин ангиштро ба мижгонҳояшон мекарданд, то ки онҳо ҷолибтар намоён гарданд. 97% таркиби мижгонҳоро сафедаҳо ва кератин ташкил медиҳад, ки дар нохунҳо ва қабати болоии пӯст низ мавҷуданд. 3% боқӣ монда об мебошад. мижгонҳо вазифаи муҳофизатӣ доранд. онҳо чашмҳоро аз чанг ва ҳашаротҳои хурд эмин медоранд. давомнокии умри як мижгон тақрибан 3 моҳ аст ва таҷдиди пурраи пилкон дар 5 моҳ сурат мегирад. баъзе доруҳои антипиретикӣ афзоиши пилконро ба таври назаррас суст мекунанд. мижгонҳо дар қатори номунтазам мерӯянд. дар пилки боло то 6 қатор, дар пилки поён 3-4 қатор. шумораи донаҳои мижгонҳо дар пилки боло аз 100 то 260, дар пилки поён аз 50 то 160ро ташкил медиҳад. мижгонҳои кӯдакон ҳангоми дар батни модар буданашон ташаккул меёбад. ин тақрибан 20 ҳафта давом мекунад. тааҷҷубовар аст, ки баъзе навзодон дар бадан тамоман мӯй надоранд, аммо аллакай бо мижгонҳо таваллуд мешаванд. дарозии мижгонҳо дар пилки боло 8-12 мм, дар поён 6-8 мм аст. онҳо дар якшабонарӯз 0 аз 112, 0 аз 114 мм месабзанд. тамоми марҳилаҳои афзоишро аз сар мегузаронанд ва мисли дигар намуди мӯй мерезанд. мутахассисони физиономия мижгонҳоро як ҷузъи муҳиме медонанд, ки хислати моро муайян мекунад. ранги мижгон метавонад аз ранги мӯй фарқ кунад. он аз мундариҷаи пигментҳои меланин ва таносуби ҷузъҳои сурх, зард, сиёҳ вобаста аст. чӣ қадаре ки меланин зиёд бошад, мӯй ҳамон қадар тиратар мешавад. дар ҷанин мижгонҳо дар ҳафтаи 16-уми ҳомиладорӣ месабзанд. дарозӣ, зичӣ ва каҷ шудан инчунин афзоиши онҳо хусусияти генетикӣ дорад. дар ҳоли ҳозир соҳиби дарозтарин мижгон ба таври табиӣ рушд карда дар ҷаҳон собит шудааст. ӯ пхуто рав мавлии ҳиндӣ аст, ки дар музофоти месок, ки дар наздикии деҳлӣ пойтахти ҳиндустон зиндагӣ мекунад. дарозии мижгони ӯ 4,7 сантиметр аст. мижгонҳои инсонҳои сафедпӯст назар ба одамони сиёҳпӯст кӯтоҳтар мебошад. агар шумо мижгонҳои худро кӯтоҳ кунед, онҳо дубора калон мешаванд. онҳо оҳиста оҳиста дар тӯли тақрибан 5 моҳ пурра аз нав мерӯянд. мижгонҳои дароз аломати зебоӣ ҳисобида мешаванд. мисли ҳар як қисми дигари бадан, онҳо бо мурури замон ифлос мешаванд. дар давоми рӯз дар болои онҳо микробҳои зиёде ҷамъ мешаванд, маводи ороишӣ, чанг ва ғайра. шумо набояд ҳеҷ гоҳ бидуни тоза кардани ороиши чашм ба хоб равед. ин ҳам барои пилкҳо ва ҳам барои пӯсти атрофи чашм хеле зараровар аст, ки ҳолати он метавонад ба таври назаррас таъсир расонад. бо мурури сину сол сифати мижгонҳои мо инчунин ҳолати тамоми бофтаҳои бадан тағйир меёбад. кӯҳҳои бошукӯҳи Алп дар Аврупо ҷойгир мебошанд. кӯҳҳои Алп ҳамчунин як сарҳад дар байни кишварҳо хизмат карда, ҳамчун як осоишгоҳи экологӣ ва лижаронӣ маъруфият пайдо карданд ва бо манзараҳои аҷибаш шахсро мафтун мекунанд. албатта дар ҷаҳон кӯҳҳо зиёданд, аммо ин қатор кӯҳҳо шояд яке аз зеботарин дар байни онҳост. тақрибан 12 миллион нафар дар кӯҳҳои Алп, аксаран итолиёиҳо, фаронсавиҳо ва австриягиҳо зиндагӣ мекунанд. тақрибан 62% тамоми қаламрави Австрия дар кӯҳҳои Алп ҷойгир аст. дар байни ҳамаи системаҳои кӯҳӣ, ки комилан дар Аврупо ҷойгиранд, кӯҳҳои Алп баландтарин мебошанд. кӯҳҳои Қавқоз баландтаранд,
аммо онҳо на танҳо дар Аврупо, балки дар Осиё низ ҷойгир шудаанд. Баландтарин қуллаи кӯҳҳои Алп Монблан аст, ки ба баландии беш аз 4,8 километр мерасад. дар маҷмӯъ заминаҳои 8 кишвари ҷаҳон дар ҳудуди кӯҳҳои Алп ҷойгиранд. сайёҳӣ дар кӯҳҳои Алп танҳо пас аз анҷоми ҷанги дуюми ҷаҳонӣ бо суръат инкишоф ёфт. тақрибан 180 кӯҳ дар кӯҳҳои Алп буда, бештар аз 1,2 километр баландӣ доранд ва зиёда аз 100-тои онҳо ба баландии 4 километр мерасад. ангур то 500 метр аз сатҳи баҳр дар кӯҳҳои Алп мерӯяд. дар байни ҳама қатор кӯҳҳои ҷаҳон, кӯҳҳои Алп бештар омӯхта шуда мебошанд. дар моҳ кӯҳҳо мавҷуданд, ки онҳоро низ Алп меноманд. ба шарафи кӯҳҳои Алп минтақаи иқлимӣ, типи релеф ва навъи марғзорҳо ном бурда шудааст. дарахтони кӯҳҳои Алп дар баландии 3 километр мерӯянд. Гренобл бузургтарин шаҳр дар Алп бо зиёда аз 5 миллион нафар аст. қариб аз 2-3 ҳиссаи тамоми қаламрави Швейтсарияро кӯҳҳои Алп ишғол мекунанд. кӯли Комо, ки дар минтақаи кӯҳҳои Алп ҷойгир аст, аз ҳама амиқтарин дар Аврупо мебошад ва чуқурии он ба 410 метр мерасад. барф дар кӯҳҳои Алп ҳеҷ гоҳ аз баландии беш аз 2,5 километр зиёд намеборад. баландтарин шаршара дар кӯҳҳои Алп Штаубах буда, баландии он ба 282 метр мерасад. сину соли ин кӯҳҳо аз динозаврҳо ҷавонтаранд. онҳо камтар аз 50 миллион сол пеш ташаккул ёфтанд. аз 8 кишвари Алп 5 то 8 мизбони бозиҳои зимистонаи олимпӣ шуданд. Алп аввалин кӯҳҳое буданд, ки геологҳо ба тадқиқи муфассали онҳо шурӯъ карданд. роҳи оҳани Пилатусбанд, ки баландтарин роҳи оҳан дар ҷаҳон аст, дар қатор кӯҳҳои Алп ҷойгир мебошад. дар баъзе минтақаҳои он қатораҳо бо нишебии 48 дараҷа ҳаракат мекунанд. дар ин ҷо дарозтарин нарбон дар ҷаҳон сохта шудааст, ки 3,5 километр тӯл дорад. он ба кӯҳи Низе мебарад. он 11 аз 1674 зина дорад. кӯҳҳои Алп зиёда аз 10% ҳудуди тамоми Аврупоро ишғол мекунанд. тавассути кӯҳҳои Алп нақби роҳи оҳани Готхард мегузарад, ки дарозтарин дар ҷаҳон мебошад. дарозии он аз 51 километр зиёд буда, барои сохтани он 20 сол сарф шуда, зиёда аз 20 миллиард евро харҷ карда шудааст.